ساکنان پایتخت وظیفه داریم که همچون ملت شهرساز و شهردار و شهرنشین نمونه عبرت آبادکاری چقدر اهمیت اولین درجه داده ماندگار در انشاءات‌های ساختمانی که نو بنیاد میشود با صنعت معماری کم باشد زیبا باشد سیمای شهر زیبا ما با زحمت اهلانه خود باید تا جشن بزرگ ملیمان پایتخت کشور عزیزمان را به شهری تبدیل دهیم که آن واقعا باعث افتخار کل مردم مملکت و مکان دیدنی و دوستداشته مهمانان و سیاحان گردد. нақшае ки бояд дар фурсати кӯтоҳ мувофиқу мутобиқ ба санъати меъмории миллӣ ва аврупоӣ рӯи кор оварда мешуд амалӣ гардид. санъати меъмории халқи тоҷик таърихи бой ва хеле қадима дошта дар ҷараёни тараққиёти бисёр асраи худ намунаҳои нодири осори меъмориро офарид. имрӯз низ беш аз пеш шаҳрсозони мо дар амалисозии дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сай меварзанд. дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва нақшаи генералии шаҳри душанбе рафти корҳои сохтмонию бунёдкорӣ дар пойтахт ҷараёни тоза касб намудааст. сохти меъмории макони будубоши мардуми кӯҳанбунёди тоҷик аз замонҳои қадим аз шаклгирии рӯстоҳо оғоз мегардад. санъати меъморӣ яке аз шохаҳои муҳими тамаддуни инсон аст ки реша дар умқи таърих дорад. албатта дар ҳар давру замон сохти шаҳрсозӣ мувофиқ ба талаботи ҳамон вақт ва шумораи аҳолии шаҳр барномарезӣ ва сохта мешавад. аз ин ҷост ки бори аввал нақшаи сохти шаҳри душанбеи навтаъсиси ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии тоҷикистон ки як деҳае беш набуд апрели соли 1927 тасдиқ шуда буд. тибқи аввалин нақшаи генералӣ сохтмони хонаҳои ду-се ошёна пешбинӣ гаштанд. бо мурури замон соли 1962 нақшаи нави генералӣ таҳия гашт. нақшаи нави генералӣ ки барои 460 000 нафар аҳолӣ пешбинӣ гашта буд соли 1965 анҷом ёфт. дар ин нақшаи генералӣ сохтори комилан саҳеҳи минтақаҳои аҳолинишин ва саноатӣ муайян карда шуданд. ҳамакнун ҳуҷҷати тасдиқшудаи нақшаи генералии шаҳр дар замони соҳибистиқлолии кишвар такмил ёфта меъёрҳои замони муосири шаҳрсозиро дар бар мегирад. шаҳрҳо ҳам мисли одамон тавлид шуда дер бузург мешаванд. бо гузашти солҳо зебою боҳашамат мегарданд. давоми асрҳои зиндагии одамон шаҳрҳо тӯли ҳазорсолаҳо рушд намуда дар ин муддат нақши дасти аввалин бунёдкунандагон дар рухсораи ин шаҳрҳо мемонад ва дар ёди наслҳои оянда сабт мешавад. душанбе шаҳри ҷавонтарин ва зеботарин аст. бале, зеботарин барои он ки аз мост. дар ин муддати кӯтоҳ дар оғӯши ин шаҳри зебо шумораи зиёди одамони бузург ба дунё омада зиндагӣ карда дар саҳифаҳои таърих номи неки худро сабт намудаанд. душанбе дар ҳар фасли сол ва ҳар шабу рӯз зебост ва боду ҳавои мӯътадил дорад. маҳз чеҳраи навини пойтахт ва офаридани тарҳи муосири он дар ин бино тарҳрезӣ мешавад. ин аст ки сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри душанбе назорат ва сохти меъмории шаҳрро бар зимма дорад. ин сохтори шаҳрӣ асосан татбиқи нақшаи шаҳрсозиро амалӣ мекунад. дар 3 соли охир баҳри рушди пойтахт тамоми чораҳои заруриро андешидаанд ки натиҷаи он
ое ки мо мебинем дар доираи нақшаи нави генералии душанбе сохта шуда истодааст. тибқи маълумоти ҷойдошта ин бино дар ҷои як мағозаи замони шӯравӣ сохта мешавад. ҳамакнун дар ҷои як мағоза даҳҳо манзили истиқоматӣ ва чандин мағозаҳои замонавӣ бунёд мешаванд. тавре мушоҳида менамоед кор дар ин иншоот хуб пеш меравад ва сифати маҳсулоти сохтмонии он аз ҷониби мутахассисон ҷиддӣ назорат карда мешавад. ҳамарӯза дар иншоотҳои сохташуда истода назорати сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ дар давоми соли ҷорӣ фаъолияти худро дар асоси низомнома нақшаи корӣ ва супоришҳои бевоситаи шаҳрдорӣ ба роҳ монда иншоотҳои дар ҳудуди шаҳри Душанбе зери назорат қарор дорад. дар асоси фармоиши сардори сарраёсати меъмории шаҳри Душанбе оиди мувофиқа намудани лоиҳаи насби унсурҳои миллии фибробетон ва гузаронидан аз экспертизаи давлатӣ ва сертификати мутобиқати масъулияти сохтмонӣ дастрас карда дар намои бино насб карда мешавад. ҳамчунин назорати сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ дар раёсати назорати сохтмонии шаҳри Душанбе санҷиши сифати иҷрои корҳои сохтмониро дида мебароем. дар иншоотҳои сохташавандаи шаҳри Душанбе мо масъалаи ҷавобгӯ будани сифати масъолаи сохтмонӣ дар иншоотҳои сохташаванда, ташхисҳои лабораторӣ, санадҳои пӯшидаи корӣ ва дафтарҳои назорати бурдани дафтарҳои назорати муаллифӣ ва техникаи бехатариро санҷида мебароем. Масалан, мо дар бинои арни ҳол ҷойгиршудаи мо ташхисҳои лабораторӣ аз тарафи пажӯҳишгоҳи илмии лоиҳакаи Санёз санҷида шуда дар девори ошонаи якум, яъне ташхисҳои лаборатории ҳамин бинои сохта шуда истода девори ошонаи якум дар меҳварҳои 1-4 дар блоки А тибқи лоиҳа ҷавобгӯ мебошад. аз азал мардуми тоҷик бо меҳмоннавозӣ шӯҳрат дошт. дар ҳар шаҳру деҳкадаҳо меҳмонсарой дошт. мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ин анъанаи аҷдодони худро имрӯз ҳам идома медиҳад. аз ин ҷост ки дар баробари бунёди хонаҳои баландошёнаи истиқоматӣ сохтмони меҳмонхонаҳо низ ҷараён дорад. танҳо соли 2019 санги аввали 8 меҳмонхонаи замонавии ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ дар пойтахт гузошта шуд. имрӯз корҳои бунёдии меҳмонхонаҳо идома дорад. намои ин меҳмонхонаҳо баъди анҷоми сохтмон чунин хоҳад шуд. бо назардошти он ки шаҳри Душанбе ҳамчун макони баргузории чорабиниҳои сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангӣ мебошад, ба ин хотир дар пойтахт дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ инчунин бахшида ба таҷдиди 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби соҳибкорон бинови иншоотҳои гуногунтаринот бахусус 8 адад меҳмонхонаҳои замонавӣ ба нақша гирифта шудааст. гуфтан ба маврид аст ки сохтмони онҳо оғоз ёфта бо маром идома доранд. албатта дар таҳияи лоиҳаҳои меҳмонхонаҳо тибқи санъати меъмории муосир ва омехта ба унсурҳои миллию аврупоӣ бо истифодаи масъолиҳои баландсифати сохтмонӣ ба инобат гирифта шудаанд. умуман ҳадаф ин дар роҳи расидан ба мақсадҳои пешбинишуда доир ба рушди устувори шаҳр ва шароити мусоид барои рафтуҳои меҳмонони хориҷӣ мебошад. тарҳрезии нави кӯчаву хиёбонҳои пойтахт дар ҳолест ки бархе маҳаллаҳо 70-80 соли қабл номураттаб бунёд шуда буданд. агарчи бархе шаҳраку маҳаллаҳо мувофиқ ба талаботи замони хеш буданд, аммо имрӯз бо тағйир ёфтани вазъи демографию пешрафти замона зарурати аз нав бунёд кардани биноҳои баландошона пеш омадааст. масалан, хиёбони Саъдии Шерозӣ аз зумраи минтақаҳоест ки ба талаботи имрӯзаи шаҳрсозӣ ҷавобгӯ набуда, зарурат пеш омад ки дигарбора бо тарҳи нав таҷдиду аз навсозӣ шавад. бунёди чунин хиёбони замонавӣ ба шаҳр симои тоза бахшида, ҳамзамон барои зиндагии шоиста шароит фароҳам меорад. зеро дар ин биноҳои боҳашамати замонавӣ тамоми имконоти зиндагии муосир аз қабили хатҳои алоқаву интернет, насби лифтҳои замонавӣ ва дигар шароити лозима ба инобат гирифта шудааст.
дар таҳрири нави нақшаи генералӣ бо сабаби амалан 1.5-2 маротиба афзоиш ёфтани аҳолии шаҳр ба масъалаҳои хизматрасонии нақлиёт, муҳофизати муҳандисии ҳудуд, инфрасохтори муҳандисӣ, инчунин ҳолати экологии ҳудудҳои шаҳр ва атрофи он бо мақсади муайян намудани шароити муносиби зисти аҳолӣ аҳамияти махсус дода шудааст. ба қавли мутахассисон, масъалаи шуғли аҳолии шаҳр ки онро танҳо дар марзҳои нақшаи генералӣ ҳаллу фасл намудан мушкил аст, мисли пештара мураккаб боқӣ мемонад. масъалаи мазкурро дар шароити низоми гурӯҳии маҳалҳои аҳолинишини Душанбе баррасӣ намудан зарур аст. таҳияи нақшаи генералӣ ҳамчун ҳуҷҷати дурнамоии ташкили муҳитии ҳудуд бо мақсади таъмини рушди устувори шаҳр ва дар ҳудуди он ба вуҷуд овардани шароити мусоиди зиндагонии аҳолӣ ба амал оварда шудааст. мақсади асосии таҳрсозии ҳудудии шаҳри Душанбе ташкили муҳити бехатар барои зиндагонӣ буда, дар он манфиатҳои ҳамаи табақаҳои аҳолӣ ба таври муносиб ба назар гирифта мешавад. сифати махсуси муҳити шаҳр ки хоси пойтахт аст, тағйир додани стратегияи истифодабарии ҳудуди шаҳрро талаб менамояд. теъдоди аҳолии шаҳри Душанбе то 1 январи соли 2015 бештар аз 789 000 нафар одамро ташкил медод. дар тӯли 10 соли охир тамоюли афзудани теъдоди аҳолии шаҳри Душанбе асосан аз ҳисоби афзоиши табиӣ ба назар мерасад. бо назардошти афзудани аҳолӣ дар пойтахт зарурати бунёди хонаҳои баландошона ба ҷои манзилҳои пасту фарсуда ба миён омадааст. аз ин рӯ тибқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе имрӯз дар як қатор шаҳраку маҳаллаҳои аҳолинишини пойтахт, бахусус маҳаллаи Қазоқон, аз навсозии кӯчаҳо ва сохтмони биноҳои маишиву истиқоматӣ ҷараён дорад. Қазоқон аз ҷумлаи маҳаллаҳои марказии қадимаи Душанбе ба ҳисоб меравад. баъд аз солҳо ин шаҳрак ба куллӣ тағйир ёфта, намои муосирро ба худ касб мекунад. Душанбе яке аз шаҳрҳои асосӣ ва серсоҳаи саноатии Тоҷикистон ба шумор меравад. дар сохтори истеҳсолоти саноатии шаҳр, саноати сабук ва хӯрокворӣ бартарӣ доранд. сохтмони корхонаҳои нави саноатӣ дар Душанбе афзоиш меёбанд. ба вуҷуд овардани ҷойҳои нави корӣ дар шароити иқтисоди бозорӣ дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон амалӣ мешавад. дар шаҳр корхонаҳои нави васлкунии микроавтобусҳо, ҳавохунуккунакҳо, техникаи маиширо ҷойгир намудан мумкин аст. дар доираи амалисозии нақшаи барномаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Душанбе шурӯъ аз соли 2017 то соли 2019 як қатор бинову иншоотҳои муҳими маъмурии маишӣ дар пойтахт сохта ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шудаанд. аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолӣ бо таъсиси 1650 ҷойҳои корӣ, муассисаҳои таълимӣ барои 14614 хонанда, боғчаҳои кӯдакона ва муассисаҳои томактабӣ барои 3040 ҷой, инчунин 35 адади дигар корхонаҳои истеҳсолӣ қарорҳо ба тавсиф расидан дар муҳлатҳои муқаррар гардида сохтмонашон амалӣ гардида мавриди истифодабарӣ қарор дода мешаванд. яке аз вазифаҳои иҷрои нақшаи генералии шаҳр таъмини аҳолӣ бо манзили истиқоматӣ ба шумор меравад. тибқи нақшаи пешбинӣ намудаи лоиҳа, то 1200 нафар афзоиш ёфтани аҳолӣ эҳтимол меъёри таъмини як одам бо манзили истиқоматӣ то 20 метри мураббаъ мерасад. сохтмонҳои нави манзили истиқоматӣ дар самти ҷануб дар соҳили дарёи Кофарниҳон ва дар самти шимол дар ҳудуди Адирҳо пешбинӣ гаштааст. сохтмони манзилҳои истиқоматии баландошона дар ҳудудҳои таҷдидгарданда, дар қисмати маркази шаҳр ва дар майдонҳои нави самти ғарб дар минтақаи Душанбе 2 ва дар соҳили рости дарёи Кофарниҳон пешбинӣ гаштааст. хонаҳои истиқоматии пастошёна ва ҳавлиҳо дар самти шимол дар ҳудудҳои Адирҳо пешбинӣ мегарданд. то соли 2025 аҳолии шаҳр тахминан ба 936 000 одам мерасад ва меъёри таъминоти як нафар бо манзили истиқоматӣ то 13 метри мураббаъ афзоиш меёбад.
сохтори меъморию тарҳрезии нақшаи генералии шаҳри душанбе рушди асосии ҳудуди шаҳрро дар дурнамои давраи то соли 2040 муайян намудааст ва сохтмон бо маром идома меёбад. пеш аз ҳама самти ҷануб соҳили рости дарёи кофарниҳон ҳамчун мавзеи аз ҷиҳати табиӣ мусоид муқаррар мегардад. дар ин ҷо буриши ду самти маркази маъмурӣ ва иншооти қасри миллат, боғи ба номи устод рӯдакӣ ва як қатор вазорату идораҳо ташаккул ёфта имрӯзҳо рушд мекунанд. дар соҳили чапи дарёи душанбе маҷмӯаи бузургтарини варзишии ҷумҳуриявии сатҳи олимпии дорои майдони варзишӣ, велотреки болопӯшида, қасри яхин, ҳавзҳо, кортҳо, иншооти варзиши қайиқронӣ аз ҷумла деҳаи олимпӣ ҷойгир мегарданд. ҳудудҳои ҷамъиятӣ барои дар онҳо ҷойгир сохтани иншооти намудҳои аз ҷиҳати иҷтимоӣ фаъол, хизматрасонии аҳолӣ, муассисаҳои маъмурӣ, мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олии касбӣ, ташкилотҳои илмию тадқиқотӣ ва лоиҳакашӣ, биноҳои фарҳангӣ, иншооти аҳамияти иҷтимоӣ дошта, муҳити пиёдагардӣ ва таваққуфгоҳи автомобилҳо пешбинӣ мегарданд. дар маркази умумии шаҳр биноҳои парлумон, маъмурии шаҳр, ҳудудҳои марказҳои махсус гардондашуда, муассисаҳои фароғатӣ, маҷмӯаҳои меҳмонхонаҳо, муассисаҳои калони савдо ва хӯроки умумӣ мутамарказонида шудаанд. аз рӯи талаботҳо ободонии худи шаҳр нисбати баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии шаҳрвандон, яъне шароити мусоид муайян намудан барои истироҳати онҳо дар гирду атрофи биноҳо, дар шаҳракҳо, боғҳо, гулгаштҳои нави замонавӣ бунёд шуда истодаанд. ба сифати манбаъҳои обтаъминкунии шаҳр, обҳои зеризаминӣ ва сатҳи заминие муқаррар гаштаанд, ки онҳо аз обгирҳои мавҷуда ва лоиҳавӣ ба шаҳр расонда мешаванд. дар нақшаи генералӣ оид ба рушди системаи обтаъминкунии мутамарказонидашуда дар ҳудуди шаҳри душанбе як қатор чорабиниҳои зарурӣ доир гаштанд. дар лоиҳаи нақшаи генералӣ таъмини аҳолӣ бо системаи ягонаи гармидиҳӣ афзалият дода шудааст. таҷдид ва навсозии таҷҳизот дар маркази барқу гармидиҳии душанбе, дегхонаи ғарбию шарқӣ, сохтан ва ба истифода додани маркази барқу гармидиҳии нав, сохтани шабакаҳои шоҳроҳии гармидиҳанда аз маркази барқу гармидиҳии нав, дар он гузоштани ҷойҳои пайванд бо шабакаҳои мавҷудаи маркази барқу гармидиҳии душанбе дар нақшаи гармитаъминкунии шаҳри душанбе баррасӣ гардидааст. мутобиқи барномаи рушди нерӯи барқ дар шаҳри душанбе дар давраи солҳои 2010-2015, ки он аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқии шаҳри душанбе таҳия шудааст, барои барқтаъминкунии меъёрии истифодабарандагони мавҷуда ва дурнамои барқ дар ҳудуди шаҳр дар чорчӯбаи нақшаи генералӣ гузарондани чорабиниҳои мавҷуда аз қабили бунёду аз навсозии як қатор зеристгоҳҳои барқии замони муосир амалӣ карда шуданд, ки барои таъминоти барқи босифат заминаи мусоид мегузоранд. дар доираи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон
ва қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳои 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе тасдиқ шудааст. дар доираи он корҳои зарурӣ ба анҷом расонда мешаванд. дар умум тасаввурот надоштанд ки ҳамон маҳаллада чӣ хел симои меъмориш тақсимкунӣ худи фарз кардем ки хатои муҳандисӣ анамин чизое ба инобат гирифтагӣ нестанд. имрӯз мо ҳолата пурра дар дораи қоидаҳои меъёрҳои шаҳрсозӣ ба инобат гирифта пурра ҳамин шаҳракоя ба тартиб дароварда истодем. бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 апрели соли 2017 нақшаи генералии шаҳри Душанбе тасдиқ шуда, тибқи он васеъшавии асосии қисматҳои маъмурии ҳудудии пойтахт ба ҷануб, қисман ба шимол, шарқ ва ғарб амалӣ шуда, зиёд гардидани ҳудуди сохтмонии шаҳр аз 12,7 ҳазор гектари ҳозира то 18 ҳазор гектар дар соли 2025 ва то 30 ҳазор гектар баъди соли 2040 пешбинӣ гардидааст. дар ин замина мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе муаззаф шудааст ки нақшаи дурнамои бартарафсозии биноҳои фарсудашуда ва дар навбати аввал биноҳои камошёнаи дар ҳолати садамавӣ қарор доштаро тартиб дода, онро давра ба давра то соли 2025 амалӣ намояд. дар ин робита мутобиқи нақшаи генералии тасдиқшудаи шаҳри Душанбе, сохтмони инфрасохтори шаҳр, иншооти гуногуни варзишӣ, марказҳои нави хизматрасониву маишӣ, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва майдонҳо ба роҳ монда мешаванд. аз ин ба баъд дар шаҳри Душанбе аз ҷумла дар шафати кӯчаҳои протоколӣ ва хиёбонҳои марказии шаҳр биноҳои истиқоматӣ аз 16 ошона боло бунёд мегарданд. зимни бунёди иншооти хизматрасонӣ дар асоси талаботи шаҳрсозӣ бояд ниёзмандиҳои тамоми қишрҳои ҷомеа, бахусус ашхоси дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ ба эътибор гирифта шавад. тибқи талабот ҳар манзили истиқоматие ки бунёд мегардад бояд бо сифати баланд, дорои таваққуфгоҳи замонавӣ, майдончаи кӯдакона ва дигар шароити замонавӣ барои зист бошад. агар қаблан биноҳои истиқоматӣ ба таври аврупоӣ сохта мешуданд, вале солҳои охир зимни бунёди биноҳо унсурҳои меъмории миллӣ ба назар гирифта мешаванд. маҳаллаи баландошона бояд дар оянда бояд шавад. ҳамина гирифтем мо мана нақшаи тарҳизи муфассали маҳалла мо ҷойгир кардем ба инобати мактаб, ба инобати боғчаи кӯдакона, ба инобати маркази солимгардонӣ, ба инобати тамоми ҳамин фарз кардем ки майдончаҳои бозию кӯдакону дигар ҳама чи ҳаминҷоба ҳамаш пешбинӣ шудааст. фарз кардем ки якин маҳаллаи замонавӣ гӯеман мешавад. ман ҳозир шумо ба нишон медиҳам аз ҷиҳати меъморӣ дар оянда чӣ хел мешавад. тақрибан ҳамин хел мешавад. мана ин марказҳои солимгардонию мактабу дигар чиз ҳамаш ба назар гирифтаги таваққуфгоҳи берунат ва таги замин ҳамаш ба инобат гирифта шуда. ҳозир камтар аз баландтар бо шумо мебинед ана марҳумат мана мехел ҷойгир шудагӣ. бунёди 4 бинои 16 ошонаи дорои унсурҳои меъмории якранг дар чорроҳаи гардиши фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе аз марҳилаи нави шаҳрсозӣ ба шумор меравад. яъне дар буриши кӯчаи Аҳмади Дониш бо Садриддин Айнӣ дар 4 тарафи роҳ биноҳои нави баландошона бунёд шуда истоданд, ки ба ҳусни пойтахти азизамон зебоии дигар зам мекунанд. намуди зоҳирӣ ва сохти меъмории ин биноҳо дар ояндаи наздик чунин шакл хоҳад гирифт. маҷмӯаҳои баландошонаи бунёд мешуда бо ба инобат гирифтани мустаҳкамии қишри замин сохта мешаванд. дар заминҳое ки мустаҳкамиашон ба талаботи бунёди биноҳои бисёрошона ҷавобгӯ нестанд, сохтмони биноҳои камошона иҷозат дода мешавад. бунёди биноҳои баландошона дар шаҳри Душанбе дар доираи талаботи нақшаи генералии шаҳри Душанбе амалӣ мегардад. имрӯз дар шаҳр якбора қариб 10 та шаҳраку маҳаллавоя мо нақшаи тарҳизиша тайёр карда истодем. мо медонем ки тақсимоти шаҳр чӣ хел шудагӣ
дар доираи нақшаи генералӣ ҳамин чизое ба инобат гирифта, лекин дар асос мо фақат мемонем, агар шумо ҳамина дида бошед, ҳамин усулҳои миллӣ имрӯз ин хел биноҳо лозим ҳастанд. дар доираи татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе марҳила ба марҳила дар шафати кӯчаҳои асосии пойтахт аз қабили хиёбони Рӯдакӣ, кӯчаҳои Исмоили Сомонӣ, Садриддин Айнӣ ва Аҳмади Дониш бинову иншооти баландошона бунёд мегарданд. мувофиқ ба талаботи асосии шаҳрсозӣ, маҷмӯъаҳои баландошона дар заминаи иншооти кӯҳнаву фарсуда ва миёнаошонаҳо бунёд мегарданд. биноҳои маъмурӣ, хизматрасонӣ ва замонавӣ мутобиқи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ сохта мешаванд. яке аз ҳадафҳои асосии нақшаи генералӣ васеъ кардани кӯчаҳои шаҳраку маҳаллаҳо ба шумор меравад. зеро дар бархе маҳаллаҳо бо мурури замон кӯчаву гузаргоҳҳо танг шуда барои гаштугузори нақлиёт ва сокинон мушкил пеш меоварад. аз тарафи дигар дар ҳолатҳои изтирорӣ мошинҳои таъҷилӣ ба осонӣ наметавонанд ба чунин кӯчаҳо роҳ пайдо намоянд. шароите ки имрӯз ин маҳалла дорад ягон чизда ҷавобгӯ нест. шумо худатон дида истодед ки на роҳ ҳаст, на мошин рафта метавонад, ягон аз ҷиҳати бехатари сӯхторам ягон ҷавобгӯ нест. мушкилоти қаблӣ дар раванди корҳои сохтмонӣ ҷой дошта, акнун зина ба зина бартараф шуда, талаботи қатъӣ дар меъморӣ риоя мегардад. зеро муддати таи чанд соли охир ҳамаи меъёрҳои сохтмонӣ ки хоси шаҳру шаҳрдорист ба назар гирифта мешаванд. феълан ҷиҳати ҳамаи талаботи нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба мисли пайвастшавии хатҳои муҳандисӣ, тартиби лоиҳакашӣ барои бунёди биноҳо ва хоса рангубори биноҳову ороиши онҳо диққати хоса дода мешавад, ки ҳама боиси рафъи мушкилоти собиқ дар шаҳрсозии имрӯза аст. ва ин ҳамаро қадамҳои устувори ислоҳпазир дар созандагиҳо метавон номид. маркази равзанаи ягона имрӯз барои бартараф намудани бархи мушкилоти мавҷуда дар сарраёсати меъмории шаҳри Душанбе таъсис ёфтааст, ки раванди корро дучанд соддаву осон мекунад. бо мақсади иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 марти соли 2019 таҳти рақами 95 дар бораи нақша чорбиноҳои нақшаи оид ба беҳтар намудани 300 рӯзи ислоҳот, ҷиҳати дастгирии соҳибкорон ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси шаҳри Душанбе аз 11 апрели соли 2019 таҳти рақами 212-1 дар назди сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе маркази амалигардонии равзанаи ягона, мониторинг ва кадастри шаҳрсозӣ таъсис дода шудааст. инчунин марказ бо техникаи таҷҳизотҳои замонавӣ пурра таъмин буда ҳамзамон қайд намуд, ки марказ дар нақшаи кори фаъолияти худро ба роҳ монда ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. раёсати назорати давлатии меъмории сохтмонии шаҳри Душанбе оид ба бартараф намудани камбудиҳо назоратро пурзур намуда ҷиҳати таъмин намудани талаботҳои кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи меъморӣ ва сохтмонӣ чораҳои зарурӣ меандешад. дар биноҳои сохтмонии шаҳри Душанбе асосан дар биноҳои баландошонаву биноҳои истиқоматие ки аз тарафи ҳамон шахсони воқеӣ бошад пеш бурда мешавад, сифати корҳои сохтмонӣ нисбатан пешравӣ ҳаст. агар рафту дар ҳамон сохтмонҳо сифати масъулияи сохтмони пассифат истода бурда мешавад, ошкор карда шавад аз тарафи ҳамон худи мутахассисони раёсат ба ҳамон худи фармоишгаро ки пудратчӣ амрнома пешниҳод мекунем. дар худи ҳамон амрнома ҳамин камбудиҳоро дарҷ мекунем, ки онҳо ҳамин камбудиҳоро дар муҳлати муайяншуда бартараф менамоянд. татбиқи нақшаи генералӣ яке аз масъалаҳои рушди иҷтимоии иқтисодии ҳуҷҷати дурнамоии шаҳри Душанбе ба шумор рафта, бо мақсади таъмини рушди устувори шаҳр ва дар ҳудуди он ба вуҷуд овардани шароити мусоиди зиндагонии аҳолӣ ба амал бароварда мешавад. фаъолияти ҳамарӯзаи шаҳрсозон дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шудааст ва аз ин раванд ҳар ҳафта ба раиси шаҳри Душанбе аз ҷониби масъулин маълумот пешниҳод шуда мавриди омӯзиш қарор мегирад. ин аст ки чунин натиҷаҳо дар бунёдкориҳо ба даст омадаанд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъулини соҳа пайваста ба хотири арзанда бунёд гаштани биноҳо
сифатан хубу зебо будани онҳо тавсияҳо дода даъват ба амал меорад ки кори имрӯзаи сохтмончиён ин ҳама биноҳо бояд чунон бошад ки асрҳо барои насли оянда хизмат кунанд. ҳамаи кӯшишҳои созандагии мо дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба хотири наслҳои оянда мебошад. шаҳри мо хонаи мост, обрӯ ва нуфузи кишвари мост. бигзор ин шаҳр чун имрӯза арзандаи васфи тамоми ҷаҳониён бошад.